салом дӯстон, мо як хабари хуш дорем. Аз ин баъд метавонед футболи тоҷикро тамошо кунед. бозиҳо баъзан хеле ҷолиб мегузарад. Ба ҳар ҳол дар ҳамин вақту соат интрига ҳаст, оқибаташа ба хайр гардонад. Аммо ҳоло дастаи Равшан аз ҳар ҷиҳат аз истиқлол зур будани худро нишон додааст. Мебахшед, фақат аз як ҷиҳат гуфтанӣ будем. Аз рӯи бозии дастаи Равшан ба Истиқлол ягон имконият надода истодааст. Дар бозии даври навбатии Лигаи олии футболи Тоҷикистон дастаи шаҳри Кӯлоб бори дигар рақиби ашадии худро шикаст дод. Ин ва дигар хабарҳои охири футболро чун ҳарвақта аз канали мо дидаву шунидаву хулоса огаҳӣ пайдо карда метавонед. Ягона чизе ки аз шумо лозим меояд, як лайк ба ҳамин видео ва обуна шудан ба канал аст. Бо дили гармтар ба корамон идома медиҳем. Дӯстон, ба наздикӣ финали Лигаи Аврупо хоҳад гузашт. Рома бо сарварии Жозе Маурино соли дуюм паёпай метавонанд трофеи Евроҷумҳурро гиранд. Барои ин ба онҳо лозим мешавад ки шои Лигаи Аврупо Севильяро мағлуб созанд. Оё римиҳо метавонанд сенсатсия карда дастаи испаниро шикаст диҳанд? Тамошои ин рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Равшан бар муқобили Истиқлол дар мавсими ҷорӣ омодагии ҷиддӣ дидааст. Тоҳир Муъминов роҳи ғалаба бар Истиқлолро пайдо кардааст. Дар мавсимҳои қаблӣ ягон дастае набуд ки метавонист бо Истиқлол баробар дар як майдон даст ба гирибон шавад. Худи Равшан ҳам дар баробари Истиқлол заиф метофт. Дар бозие ки дирӯз баргузор шуда, шогирдони Тоҳир Муъминов чӣ кор кардан ва кай ин корро карданро хуб медонистанд. алахусус голи дуввум дар натиҷаи аксуламали олӣ зада шуд. Дар зарфи 2 дақиқа бозингарони Равшан масъалаи ғалабаро дар ин дидор ҳал карданд. Аҷоибии кор дар ҳамин ки дар ҳар дуи гол бозингарони Равшан дар канор аз рақибони худ бо осонӣ мегузаштанд. Чи Сиёвуш Асроров ва Алиҷон Кароматуллозода дар ҳолати ногувон монда шуданд. Ин бозӣ гапу сару садоро дар мавриди интихоби ҳайат аз ҷониби сармураббии тими миллӣ барои мусобиқаи КАФА бештар намуд. мухлисон боз чандин нафарро дар ин рақобат ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд. Онҳое ки бояд даъват намешуданд, чун як зарра арзанда нестанд. Хай худатон қазоват кунед, чанд нафари Истиқлол дар дастаашон ба ҳаят роҳ намеёбанд, аммо дар тими мунтахаб гӯё соҳиби грин-карда бошанд. ва рӯи гурӯҳи дуюм онҳое ки сармураббии нав ҳам сарфи назар мекунад. бозигарон сахт меҳнат карда истоданд, аммо дарҳои тими миллӣ ба рӯяшон баста аст. Истиқлол бошад устуғон дар гулӯи худро то дергоҳ ҳис мекунад. Дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб устуғон дар гулӯи Истиқлол шудааст. Дар Кӯлоб футболбозани Равшан Истиқлолро шикаст доданд, дар Ҳисор ҳам мағлуб карданд. Дар Душанбе дар хонаи худи чемпиони доимии Лигаи олии Тоҷикистон Равшан ҳатто 10 нафара тавонист бар рақиби сарватманди худ ғолиб ояд. Як ғалаба тасодуфӣ шуданаш мумкин, ду ғалаба аллакай нишони пайдо кардани роҳи ғалаба бар рақиби пурзур аст. 3 ғалабаи паёпай бар рақиби сангвазнин маънои барқарорӣ ва устувории дастаро дорад. Роберто Фирмино метавонад ба Реал Мадрид гузарад. Ин маълумоте аст ки рӯзаи охир ҳарчи бештар зиёд шуда ба ҳақиқат наздиктар мешавад. Бояд дарк кард ки Боби ба дастаи шаҳри Мадрид ҳамчун интихоби асосӣ дар хатти ҳамлаи марказ намеояд. Ӯ барои ҳайати захиравӣ ҷалб карда хоҳад шуд. Бепул ба даст овардани чунин футболбоз барои дар лаҳзаҳои зарурӣ иваз кардани Бензема ба нафъи кор хоҳад буд. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки ғайр аз Фирмино боз чанд ҳамлагари дигар дар рӯйхати Перес қарор доранд ки метавонанд ҳамчун ҳамлагарони захиравӣ ба Реал биёянд. муолати шартномаи Фирмино бо Ливерпул дар ҳоли анҷомёбист. Кайҳо маълум шуд ки Фирмино баъди ин мавсим аз Ливерпул меравад. Бо маҳоратҳои худ Боби метавонад дар Реал ҳам бозии хуб нишон диҳад. умед аст ки Фирмино барои Мадрид ҳамчун ҳамлагари захиравӣ ҷалб шуда ба муддати 2-3 сол ҳуҷумкунандаи асосӣ мешавад. вақтҳои охир осебҳо Бенземаро зиёд ғам медиҳанд. дар мавсими аллакай тамомшудаи чемпионати Англия Фирмино 10 гол зад. ин ҳам дар ҳолест ки барои ҳамлагари бразилӣ ҳамин мавсим гӯё мавсими бебарор буд. Фирмино дар бозии охирини худ дар Энфилд ба задани гол мушарраф шуд ва пас аз тамом шудани бозӣ ба гирья ҳам омад. ба муддати чанд мавсим дар пешбуда Роберто Фирмино дилхо дастаро қавитар карда метавонад. вазифаи сармураббигӣ дар дастаи Наполи бо эҳтимоли ғолиб холӣ мемонад. аллакай номзадони асосӣ барои ин курсӣ муайян ҳастанд. сармураббии кунунии даста Лучано Спалетти бо ҷоизаи қаҳрамонии деринтизори Наполи ва тату бо номи ин клуб дар дасти чапаш аз мақомаш истеъфо дод. номзади асосӣ барои дастаи шаҳри Неапол Луис Энрике ба ҳисоб меравад. мутахассиси номбурда ба президенти даста Де Лаурентис хеле писанд мебошад. мушкили асосӣ дар маоши талабкардаи Энрике мебошад. мутахассиси испанӣ мехоҳад дар як сол 8
8 миллион евро ба даст дорад. Ин пули тозаи ӯ бояд бошад. Барои пардохт кардани ин миқдор маблағ Де Лаурентис бояд 11.5 миллион евро бидиҳад. Президенти дастаи шаҳри Неапол розӣ аст то ин масъаларо бо Луис Энрике ҳаллу фасл намояд. Дар вохӯрӣ масъалаи асосӣ маҳз маоши Энрике ва баъдан шарту талаботҳои дигар мавриди баҳс қарор хоҳанд гирифт. Агар бо Луис Энрике гап напазад, пас номзадони дигар интизори пешниҳод ҳастанд. Винченцо Италиано ки Фиорентинаро ба финали ҷоми Италия баровард, Серджио Консейсао аз Порто ва Тиаго Мота аз Болония аз зумраи мутахассисоне ҳастанд ки метавонанд ба Неапол ба кор даъват шаванд. Тасаввур кардан хеле мушкил аст ки Де Лаурентис ба Луис Энрике 8 миллион бидиҳад. ӯ моҳонаи Спалеттиро бо як азоб то 39 миллион бардошт ва инро ба Лучано тавассути почта гуфт. Яке аз сабабҳои асосии бад шудани муносибати дуҷониб маҳз ҳамин воқеа шуд. Килиан Мбаппе ҷоизаи навбатии худро ба даст овард. Ин ҷоизаи беҳтарин футболбоз бо фарзияи иттиҳоди миллии футболбозони профессионалӣ мебошад. Ин иттиҳод беҳтаринҳои Лигаи 1-ро ҳар мавсим муайян мекунад. Килиан Мбаппе бори чорум ҷоизаи беҳтарин бозингари чемпионати Фаронсаро моли худ кард. Дар 33 бозии Лигаи 1 Мбаппе 28 гол ва 5 ассист дорад. Пеш аз як даври тамошавии чемпионат Мбаппе дар ҷадвали нишонзанҳои беҳтарин қарор дошта, як гол бештар аз ҳамлагари Лион Александр Ляказет дорад. Гирифтани ҷоиза муҳим буд, аммо суханҳое ки дар рафти он Мбаппе гуфт дорои маълумоти муҳим буд. Айни замон кули андешаҳои ман бо Рик ҳастанд. Дарвозабони ПСЖ ҳангоми аз саворӣ осеби ҷиддӣ аз сар бардошт. Ҳамчунин ба директори варзишиамонам изҳори ҳамдардӣ мекунам ки бо ӯ фоҷиа рух дод. Мехостам инҷо дар бораи чизҳои муҳим ҳарф занам. Мехоҳам бозингарони Ланс ва Ҷонатан Девидро бо мавосими олӣ табрик кунам. Ташаккур ҳамчунин ба Месси ки ҳамеша кӯмаки худро расонд. Ман хеле хушҳолам ки дар дастаи ПСЖ бозӣ мекунам. Аз интихоби худ заррае пушаймон нестам. Бозӣ кардан бо чунин футболбозони бузург дар як даста мояи ифтихор аст. Ман мавсими ояндаам дар ПСЖ бозӣ хоҳам кард, гуфт Мбаппе. Қисмати муҳимтарини гапи Мбаппе дар охири баромадаш буд ки гуфт мавсими навбатӣ дар ПСЖ хоҳам буд. Реал Мадрид метавонад масъалаи ҷалб кардани Килианро ба мавсими навбатӣ монаду аз пушти корҳои дигар шавад. Дар мавриди ҷоизаи Мбаппе бошад, қаблан ҳам солҳои 2019, 21, 22 онро ба даст оварда буд. Соли 2020 ҷоиза бо сабаби коронавирус тақдим карда нашуд. Чанд бозингари дигар ҳам барои гирифтани ин унвон мубориза мебурданд. Яке аз онҳо ҳамдастаи Мбаппе бозингари Аргентина Лео Месси буд. Дар баробари ин Ҷонатан Девид аз Лил, Секо Фафана ва Лои Опенда аз Ланс дар қатори номзадон буданд. Ба ҳамин тамом, боридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.